ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи ахборо ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи иттилоотӣ омода гаштааст манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо ҷавоҳири аҳмадзод. соли 2021 дар шаҳрҳои саноатии вилояти суғд бештар аз 70 маротиба ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор гардида, беш аз 7300 тонна маҳсулот пешниҳоди сокинон гардидааст. дар рӯзҳои истироҳатӣ бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар шаҳри хуҷанд ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ва ниёзи аввал баргузор гардид. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар шаҳри хуҷанд ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ва ниёзи аввал баргузор гардид. ярмаркаи мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил гардида, ҳадаф дастрасии мардум ба маҳсулоти хӯрокворӣ ва ба танзим даровардани арзиши маҳсулот арзёбӣ мегардад. маҳсулоте ки аз ҷониби кишоварзони хоҷагиҳои кишоварзӣ ва корхонаву ташкилот ба фурӯш гузошта шуда буд, нисбати бозор арзон ба чашм мерасид. зимни бозид аз ярмаркаи мазкур ва шиносоӣ аз нархи маҳсулоти пешниҳодшуда, раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд ки таъмини амнияти узуқаворӣ дар мадди назари доимии роҳбарияти олии кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. қобили қайд аст ки бо супориши раиси вилояти суғд дар шаҳрҳои саноатии вилояти суғд чунин ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал баргузор мегардад ва мардум метавонанд маҳсулоти кишоварзӣ ва хӯроквориро бо нархҳои дастрас харидорӣ кунанд. طبق دستور و سپارش های محترم رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده برای تامین اهالی با محصولات عضوخواری سررئیس کشاورزی ولایت یکجایی با کارخانه و تشکیلات های صنعتی ярмарка фурӯши маҳсулотҳои кишоварзии саноатӣ ташкил ва баргузор карда шудааст ки дар ин рӯза ярмарка дар маҷмӯи зиёда аз 100 то маҳсулотҳои кишоварзии саноатӣ пешкаши меҳмонону шаҳрвандони шаҳр гардонида шуд ки аз он ҷумла зиёда аз 30,000 дона тухм ба нисбатан нархҳои арзон пешниҳод карда шуд. ба назар мерасад ки дар ярмарка ба таври фаровон маҳсулоти ниёзи аввал аз қабили орд, равған, пиёз, картошка, сабзӣ, гӯшт, тухм, гӯшти парранда ва дигар маҳсулоти хӯрокворӣ пешниҳоди харидорон гардидааст. сокинони маркази вилоят аз ин ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд хеле қаноатманд буданд. барои ташкилкунандагони ярмарка изҳори сипос намуданд. ёдовар бояд шуд ки дар соли 2021 дар шаҳрҳои саноатии вилояти суғд 72 маротиба ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил ва бештар аз 7300 тонна маҳсулот пешниҳоди харидорон гардидааст. нархонаво муносиб аз бозор як арзон мо ҳар ҳафта миҷи мебинем оиламо киди ордам гӯштам картошкаам ҳамаш анаст ки бозор арзонтар. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода масъулинро вазифадор намуд ки дар рӯзҳои истироҳатӣ мунтазам ярмарка ташкил карда шавад. айни замон дар шаҳру навоҳии кишоварзӣ дар амборҳо садҳо тонна картошкаи истеъмолӣ нигаҳдорӣ мешавад ва марҳила ба марҳила пешниҳоди харидорон мегардад. ҳадаф аз ташкили ярмарка ин дастрасии мардум ба маҳсулоти хушсифат ва нисбатан аз бозор арзон маънидод шуд. дар ин рӯз сокинону меҳмонони шаҳри хуҷанд бо қаноатмандӣ аз маҳсулоти ниёзашон харидорӣ намуда ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён намуданд. дар вилояти суғд рӯзи кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил гардид. дар ҷамъомади идона гуфта шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ мубориза бо коррупсияро ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ қарор дода ба ташаккули заминаҳои ҳуқуқиву сохторӣ ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар ин самт оғоз намуд. бахшида ба рӯзи кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ки ҳамасола 10 январ таҷлил мегардад, дар бинои раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни иштирок дар ҷамъомад кормандон ва собиқадорони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар вилоятро бо иди касбӣ табрик гуфта таъкид намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани истиқлоли давлатӣ мубориза бо коррупсияро ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ қарор дода ба ташаккули заминаҳои ҳуқуқиву сохторӣ ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар ин самт оғоз намуд. гуфта шуд ки таъсиси ниҳоди махсус гардонидашуда яъне агентии назорати давлатии молиявӣ
ва мубориза бо коррупсия яке аз дастовардҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар самти муқовимат бо коррупсия мебошад ки вазифаи он аз назорати истифодаи дуруст ва мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, амвори давлатӣ, таҳкими қонуният, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин манфиатҳои давлат ва ҷомеа иборат мебошад. зимнан таъкид гардид ки вазифаҳои мақомоти мубориза бар зидди коррупсия муҳиму мураккаб буда, онҳо ба ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон, манфиатҳои давлату ҷамъият, ташкилоту идораҳо, таъмини қонуният, ошкор ва пешгирӣ намудани кирдорҳои коррупсионӣ ва ба ҷавобгарӣ кашидани шахсони гунаҳгор равона гардиданд ва бинобар ин аз кормандон донишу малакаи пухтаи касбӣ ва масъулияти баландро тақозо мекунад. таҳлили кори раёсати агентӣ дар вилоят нишон медиҳад ки кормандони он вазифаҳои худро иҷро менамоянд, дар фаъолияти худ қонуниятро риоя карда барои пешгирӣ намудани қонуншиканиҳо дар ин самт тамоми чораҳоро андешида истоданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо боварӣ қайд намуд ки кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар оянда низ ҷиҳати татбиқи сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳадафҳои неку созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қувва, маҳорат ва малакаи касбии худро ҳаматарафа баҳри бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявию иҷтимоӣ ба кор хоҳанд бурд. сардори раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд зимни табрикоти худ аз ғамхориҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, фаъолияти пурсамари кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ӯҳдадорӣ ва рисолати онҳо ёдовар шуд. гуфта шуд ки коррупсия ҷомеаи башариро ба ташвиш оварда барои рушди давлат ва тараққиёти соҳаҳои гуногун монеа эҷод мекунад. дар Тоҷикистони соҳибистиқлол барои мубориза бо коррупсия 3 маротиба стратегияи давлатӣ қабул гардида, имрӯзҳо стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои даврати то соли 2030 татбиқ гарда истодааст. бо назардошти ҳамкориҳои судманд дар самти муқовимат бо коррупсия ва ба муносибати рӯзи кормандони мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо медали ҷашни 15-солагии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардид. ҳамчунин бо медали ҷашни сардори раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва дигарон сарфароз гардида барои фаъолияти пурсамар як қатор кормандон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадршиносӣ карда шуданд. дар ин рӯз ҳамчунин тибқи фармоиши директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон чанде аз кормандон бо нишони сарисинагии аълочии мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия рутбаҳои махсуси навбатӣ ва ифтихорнома сарфароз гардиданд. қадршиносии заҳмату талоши кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар фаъолияти минбаъдаи онҳо таъсири амиқ гузошта вазифадор мекунад ки дар иҷрои рисолати худ садоқатмандӣ бештар нишон диҳанд. дар шаҳри Бӯстон бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаҳои нави саноатӣ бунёд гардида истодааст. дар доираи боздиди кори раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо раванди корҳои ободонӣ дар корхонаи нави саноатӣ шинос гардида дар маъракаи ниҳолчинонӣ ширкат варзид. дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат дар вилояти Суғд ба масъалаи таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ, истеҳсоли маҳсулоти воридативазкунанда ва афзоиш додани ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ таваҷҷӯҳи бештар равона мегардад. дар татбиқи ин ҳадафҳои созанда соҳибкорони шаҳри Бӯстон саҳми арзанда гузошта бо бунёди корхонаҳои нав дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар амал татбиқ мекунанд. дар доираи боздиди кории раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Бӯстон бо раванди корҳои васлу насби хатҳои нави истеҳсолӣ шинос шуд. бо назардошти шаҳри саноатӣ будани шаҳри Бӯстон бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ба нақша гирифта шуда, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон иқдомҳои созандаро амалӣ намуда истодааст. феълан дар шаҳри Бӯстон 37 адад корхонаҳои саноатӣ мавҷуданд ки дар соли 2021 ба маблағи зиёда аз 573 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардид, ки нисбати соли 2020 зиёд арзёбӣ мегардад.
дар корхонаҳои саноатии шаҳри Бӯстон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти воридатвазкунанда бештар гардида, бо ба имзо расидани созишномаҳои нави ҳамкорӣ бо соҳибкорони кишварҳои дуру наздик дастовардҳо дар ин самт афзун мегардад. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо ёдоварӣ аз паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуд, ки дар 5 соли оянда тибқи дастури сарвари давлат дар мамлакат зиёда аз 870 корхонаи саноатӣ таъсис дода шуда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 95 миллиард сомонӣ расонда мешавад ва содироти он 2 баробар афзоиш меёбад. баъди боздид аз 2 корхонаи навбунёд, роҳбари вилоят супориш дод, ки корҳои васлу насби таҷҳизот саривақт анҷом дода шуда, ба сифати корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳ равона гардад. дар шаҳри Бӯстон бо иштироки раиси вилояти Суғд маъракаи ниҳолшинонӣ расман оғоз гардид. бо мақсади сарсабзу хуррам намудани кӯчаву хиёбон ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ, нақшаи корҳои ободонӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Бӯстон тасдиқ гардидааст ва дар асоси он соли равон дар шаҳри Бӯстон бештар аз 2000 бехт ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ ва сояафкан шинонда мешавад. зимни суҳбат раиси вилояти Суғд аз раванди корҳои ободонию созандагӣ дар ҳудуди вилоят, муҳимияти дарахтшинонӣ, сабзу хуррам гардондани муҳити зист ёдовар шуд. таъкид гардид, ки шинондани дарахт ва сабзониндани он аз амалҳои нек ба шумор рафта, дар баробари зебо намудани муҳити атроф барои беҳтар шудани фазои экологӣ мусоидат мекунад. аз ин хотир тибқи супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд ба масъалаи дарахтшинонӣ ва дар сатҳи баланд доир гардидани маъракаи ниҳолшинонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. дар кӯчаҳои марказии шаҳри Бӯстон бо иштироки раиси вилояти Суғд ва пирони рӯзгор дарахтони ҳамешасабз шинонда шуд. бино ба иттилои масъулини раёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ, соли гузашта дар кӯчаву хиёбон ва дигар мавзеъҳои пешбинишуда бештар аз 1800 бехт дарахтони ороишиву ҳамешасабз шинонда шудааст. имрӯз бо иштироки раиси вилоят дар шаҳри Бӯстон маъракаи ниҳолшинонӣ оғоз гардид. албатта ниҳол шинондан як амали савоб аст. як дарахтро тарбия карда ба воя расондан, инҳо ҳама дар маҷмӯъ яъне амалҳои кори савоб мебошанд ва албатта мо умед дорем, ки дар оянда бо шаҳри Бӯстон аз ин ҳам ободу зебо мегардад. албатта шинондани дарахт фазои экологиро тоза мекунад ва саломатии мардум аз ин ҳам беҳтар мешавад. бо шарофати истиқлолият шаҳри Бӯстон ободу зебо гардида истодааст. дар шаҳрамон якчанд биноҳо, иншоотҳои гуногун бо истиқболи 30-солагии ҷумҳурии азизамон яъне сохта ба истифода дода шуданд ва бевосита бо иштироки роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистонамон яъне муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуданд. бо оғоз гардидани маъракаи ниҳолшинонӣ сокинони шаҳри Бӯстон дар ободонии диёри худ саҳми арзанда мегузоранд. онҳо бо шинондани дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ ба зебогии маҳалли зисти худ ҳусни хоса зам мекунанд. аз азал мардуми кӯҳанбунёди тоҷик миллати ободкор ва соҳибфарҳангу соҳибхират буд. ниёгони мо дарахтшинонӣ ва сабз намудани онро кори неку амали шоиста дониста, чунин мешуморанд, ки ин амал номи инсонро ҷовидона мегардонад. дар ҳақиқат дарахтшинонӣ яке аз хислатҳои неки инсонӣ буда, аз инсоният дарахт ва фарзанди солим ба мерос гузошта мешавад. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқтидомҳои пайгиронии пешвои муаззами миллат дар саросари мамлакат дарахтшинониву кабудгузоркунӣ ба роҳ монда мешавад. дар шаҳри Бӯстон низ бо иштироки раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода мавсими дарахтшинонӣ расман оғоз гардид. дар кӯчаи марказии шаҳр дарахтҳои ҳамешасабзи ороишии саснаи аризонӣ шинонда шуд ва аз ин дарахтшинониву ободкориҳо мардум низ рӯҳи илҳоми тоза гирифта барои ободу зебо гардонидани кабудизор гардонидани кӯчаву маҳалли худ оғоз мекунад. ҳар як кас вазифадор аст, ки дар кӯчаву маҳаллу хиёбону ҷои истиқомати худ дарахтҳо шинонда барои тозаву озода нигоҳ доштани маҳалли зисти худ саҳм гузорад ва дар сабзидани дарахтҳои шинонда шуда бояд ҳар як шаҳрванд саҳмгузор бошад. раиси вилояти Суғд баъди иштирок дар маъракаи ниҳолшинонӣ бори дигар
ба масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон супориш дод, ки барои амалӣ шудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз имконоти мавҷуда самаранок истифода намоянд. мақсаднок истифода гардидани зарфиятҳо дар шаҳри Бӯстон барои афзудани нишондиҳандаҳо мусоидат мекунад. дар шаҳри Бӯстон бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд роҳҳои таъмирталаб мунфарш карда мешавад. роҳи мошингард аз бориши чоркӯча дар назди бинои маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ то шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров пурра мунфарш мегардад. дар ин самт корҳо оғоз гардида барои иҷрои он техникаи зарурӣ ва мутахассисони роҳсоз ҷалб гардиданд. бо назардошти таъмирталаб будани ин роҳ ҳаракати воситаи нақлиёт дар ин масир душвор буд ва баъди пурра мунфарш гардидани он бехатарии ҳаракат таъмин мегардад. дар назар аст ки 2 километр роҳ пурра мунфарш ва ҳаракати бемонияи воситаи нақлиёт таъмин мешавад. дар шаҳри Бӯстон бо шарофати истиқлоли давлатӣ роҳҳо обод гардида бо бунёди иншоати таъйиноташ гуногун симои ин шаҳр боз ҳам зебо гардид. ин ҳама дастовардҳо аз баракати истиқлолият ва азму талоши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон насиби мардуми мо гардид. дар ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд тадбирҳои агротехникӣ шудгору гирифтани обҳои захиравӣ як хобмонӣ вусъат меёбад. кишоварзони ноҳия дар истифодаи самараноку мақсадноки замин, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ таҷрибаҳои бою ғанӣ доранд. дар ин марҳилаи фасли зимистон бо истифода аз имкониятҳо барои фаровонии ҳосили оянда замина мегузоранд. тибқи нақшаву барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ноҳия бунёди 200 гектар майдонҳои нави боғу ток пешбинӣ гаштааст. дар мавзеи рӯхаки ноҳияи Ҷаббор Расулов марҳила ба марҳила майдонҳои замонавии боғу ток бунёд карда мешавад. ин тадбир дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаҳои рушди кишоварзӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд оид ба таъмини истифодаи самараноки замин, афзун намудани боздеҳи замин бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ амалӣ мегардад. барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои мавзеи рӯхаки солҳо бо сабаби танқисии оби обёрӣ истифодаашон коста ва боздеҳи замин хеле паст рафтааст, бо кӯмаку дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷаббор Расулов тадбирҳои ирригатсионӣ андешида мешаванд. бо кӯмаки молиявии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ба пойгоҳи обкашии деҳмойчор ки манбаи асосии обёрии заминҳои мавзеи рӯхак аст, як агрегати нав харидорӣ ва васлу насб карда шуда ҳамзамон қубуру шабакаҳои обгузар таъмир гардиданд ки ин аз омили асосии ба истеҳсолоти кишоварзӣ баровардани мавзе ва бунёди майдонҳои нави боғу ток аст. ҳамарӯза барои обёрии заминҳои мавзе ва хоҷагиҳои кишоварзии минтақа тавассути як муҳаррик дар ин шабурӯз то 400 литр об дар як сония интиқол меёбад. кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи Ҷаббор Расулов дар ин марҳилаи муҳими заминагузорӣ ба ҳосили оянда аз ҳама имконияту манбаъҳо тадбирҳои агротехникӣ бо самару мақсаднок истифода менамоянд, зеро шудгори хушсифат, гирифтани обҳои захиравиву зимистона ва яххобмонӣ, шӯршӯии заминҳо, беҳтар кардани ҳолати мелиоративии заминҳо тавассути тоза намудани каналу заҳбурҳо ва ҷойбору заҳканҳо, омода намудани иншооти тавлидоту тақсимоти об аз омили муҳими фаровонҳосилист. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳам аз манбаъҳои худҷории Исфанасой, Сои Хоҷабақирғон, агрегатҳои фаъоли пойгоҳи обкашии деҳмой 1 ва деҳмой 4 бо тавоноии тавлиди дар як сония то 400-600 литр об, 48 чоҳҳои амудӣ ва чашмаҳои деҳмой пурсамар истифода намуда заминҳои кишоварзиро барои гузаронидани шудгор омода менамоянд. маҳз татбиқи бо самари омода намудани заминҳои рӯхак ба шудгор, яъне тавассути гирифтани яхобу обҳои захиравӣ буд ки хоҷагидорон алҳол шудгори замин мегузаронанд ва барои бунёди майдонҳои нави боғу ток омодагӣ мегиранд. мо дар минтақаи рӯхак қарор дорем ки дар инҷо
161 گکتار زمین موجود بوده. حاضر تمام کشاورزان اتمام گرفتند که برای بنیاد نمودنی باغ در اینجا تمام چاره ها را اندیشند و خوشبختانه از سبب آنکه این سال خشکسالی آمد برای شودگار کردن زمین نمی ناکفایگی بود. با دستور سپارشی محترم رئیس ولایت پایگاه های آبکشی دهمای 1 و دهمای 4 به کار انداخته شد و ما با پررگی آن زمین هایی که برای شودگار نمودنی زمین ها امکانیت نمیداد، سخت بود، نمناکیش تامین نبود، آبیاری کرده گرفتیم و حالا دیده ایستادیم که شودگار با صفت بلند گذرانیده شده ایستاده است و تمام چاره ها رو می اندیشیم که در سال 2022 دورنمای تمام اجرایشی کشت زراعت ها رو تامین نماییم و استحصال محصولات کشاورزی رو دوچند گردانیم. طبق نقشه های رشد باغ و تاک پروری در ناحیه جبار رسولوف، جماعت های دهات دهمای و حیاتی نو در 200 گکتار باغ های زمانوی اینتنسیوی بنیاد و در آنها اساساً نهال و درختان سرحاصلی، چهارمغز و بادام، خوچ و سیاه آلو و نوهای انگوری صادراتی شنانیده می شوند. ناحیه جبار رسولوف در ولایت منطقه اساسی تامین کننده سبزوات است و با زیاد نمودن میدانهای باغ و تاک و از حساب برقرارسازی میدانهای تنک و فرسوده شده استحصال انگور و میوه نیز زیاد کرده خواهد شد. این از امکانیت و پتانسیل های صادراتی ولایت سوخت است. کارمندان خوجگی جنگل ولایت کارهای بیوتکنیکی را در منطقه های بلندکوه و کوهی وسعت می‌دهند. منطقه جنگل قرامزار جماعت شهرک ادرسمان از موضعهای نادر و ناتکرار است که گذرانیدن تدبیرهای بیوتکنیکی امکان می‌دهد عالم نباتات و حیوانات در فصل سرما حفظ کرده شود. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده و رهبریت اگنتی خوجگی جنگل کشور از طرف خوجگی جنگل ولایت سوخت همساله در فصل سرما در منطقه‌های سربرف جنگل با مقصد حفظ پرنده و حیوانات نادر کارهای بیوتکنیکی گذرانیده می‌شوند. این نوبت کارهای بیوتکنیکی با اشتراک رهبریت و کارمندان خوجگی جنگل ولایت در منطقه قرامزار جماعت شهرک ادرسمان شهر گلستان راه اندازی کرده شدند. مؤسسه خوجگی جنگل ولایت سوخت امروز تصمیم گرفته است که بهر امین نگاه داشتن حیوانات نادر و پرنده‌های نادر در منطقه قرامزار شهرک ادرسمان کارهای بیوتکنیکی گذراند. چخیلی که مشاهده کردید امروز از جانب کارمندان ما کارهای بیوتکنیکی گذرانیده شد و به حیوانات نادر و پرندگان نادر موادها از قبیل علف‌ها، گندم ریزه، نمک و دیگر نمودهای خوراک پوشیده شد و این اقدام از طرف مؤسسه ما در آینده نیز ادامه داده می شود. در جایهای سربرف علف، جو و گندم، نمک و دیگر نمود خوراک برای پرنده و حیوانات وحشی پوشیده شد. مورد به ذکر است که در فصل سرما در اکثریت منطقه های خوجگی جنگل برف زیاد باریده هوا سرد می شود و این سبب آن می گردد که پیدا کردن خوراک برای حیوان و پرنده ها مشکل شود. گذراندن کارهای بیوتکنیکی امکانیت فراهم می‌آورد که حیوان و پرنده ها در فصل سرما از تلفیابی حفظ کرده شوند. این کار بیوتکنیکی رو ما چند مرتبه ادامه دادیم. من در وقت پیش ما در شهرستان در دیوشتی این کار رو گذرانده بودیم. امروز در شهر که ادرسمان گذرانده استادیم. این کار در آینده دوام دارد. با همه این پرنده و حیوانات وحشی که در این منطقه هستند با خوراک تامین میکنیم. کارهای بیوتکنیک از آن اهمیت دارد که ما برای نگاه داشتن پرنده وحشی و حیوانات وحشی و پرندگان نگاه داشتن در منطقه. مقصد گذراندن کارهای بیوتکنیکی امین داشتن پرنده و حیوانات نادر میباشد. مورد به ذکر است که در منطقه جنگل قرامزار که مساحتش 35 گکتار را تشکیل می‌دهد در برابر جنگلزار همچنین آلو، بادام تلخ، سیب، قیرغاج و زردآلو پرورش کرده می شود. حفظ، برقرارسازی و بنیاد جنگل یکی از وظیفه‌های اساسی کارمندان خوجگی جنگل به حساب رفته. مسئولین خوجگی جنگل ولایت در این سمت پیوسته کوشش به خرج می‌دهند تا جنگل که یکی از بویگری‌های دولت به حساب می‌رود همیشه در حالت خوب باشد.
پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را ساکنان اهل جامعه های مهنتی اهل علم و زیا و معارف همچون حجت راهنماساز قبول نموده جهت عملی سازی نقطه و سمت های پیام چاره‌بینی های علمی عملی دایر می نمایند. اهل استادان و دانشجویان دانشکده کوه متالورژی تاجیکستان در دایره 20 ساله آموزش فن‌های دقیق و اعلان 5 ساله رشد ساحه صنعت کنفرانس علمی عملی دایر نمودند. اساسهای گیاتکنولوژیا، اینواسیون و تمایل رشد تحت همین عنوان در دانشکده کوه متالورژی تاجیکستان در شهر بوستون کنفرانس علمی عملی جمهوری بخشیده به سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف برگزار گردید. اظهار کرده شد که برگزاری کنفرانس جمهوری و پیشنهادی برآمد و معروضه‌های آموزگاران، عالمان و محققان جوان آید به 20 ساله آموزش فن‌های دقیق و مسائل وابسته به صنعتی کنانی با صورت کشور و در این زمینه اعلان 5 ساله رشد ساحه صنعت که در پیامشان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان این تدبیر را از عامل‌های مهم مساعدت به رشد اقتصاد ملی ارزیابی نمودند امکان می‌دهد که مؤسسه‌های ساحه معارف از جمله مکتب‌های عالی در عملی شوی هدف و نقشه‌های رشد سمت‌های پیام سهم گذارند. معروضه‌های دکانی فاکولته کارهای کوهی دادسن سماد و اوید به راه‌های بلند برداشتن اقتدار استحصالی در کارگاه و شاخته‌های استخراج انگشت مدیر کاتدر گیولوژی و کارهای نفت و گاز پروفسور اولیموف دایر به حفظ آب‌های زیرزمینی هنگام استخراج نفت اسیستنت کاتدر ساختمان و کارهای مرکشیدری بایماتوف در موضوع راه‌های اینواسیونی ترتیب دهی شبکه‌های دولتی گیودزی با اشتراکداران کنفرانس پیشنهاد کرده شد. هدف اساسی برگزار نمودن کنفرانس مذکور هم این بالا بردن رشد صنعت ساحه کشور اینچنین در حل معماهای ساحه گیولوژی، کوهکاری و متالورژی می باشد. عالمان و محققان جوان می توانند از موادهای کنفرانسی امروزه استفاده برند. در ادامه کنفرانس که در بخش‌های علاهیده صورت گرفت، معماها و مسائل‌های حل طلب گیولوژی و اکتشاف کان‌های کندنی‌های فایده‌ناک، دورنمای رشد ساحه، مسائل‌های اقتصادی، اکولوژی و اجتماعی سیاسی رشد صنعت، دورنمای رشد ساحه‌های انرژتیک و ماشینسازی در صنعتی کنانی با سرعت کشور، متدیک و استفاده تکنولوژی معاصر در روند تعلیم فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی تکنیکی بررسی و محاکمه گردیدند. دایر به مسائل و موضوعهای بررسی شده زیاد از 50 مقاله‌های استادان و دسنتان، عالمان و محققان جوان در موضوع و سمت‌های علاهیده مورد آموزش و تحلیل قرار داده شدند. تاکید به مورد است که نقش و مقام دانشکده کوه متالورژی تاجیکستان در آماده سازی متخصصان جوابگو به طلبات بازار جهانی به خصوص در ساحه صنعت کوه متالورژی که از بخش مهمی صنعت ملی است